намоишгоҳи мазкур аз тарафи клуби ҳаводорони автомобилҳои кӯҳна ретро авто душанбе ташкилоти Next View Consulting бо дастгирии ҳукумати шаҳри Душанбе ва шахсан муҳтарам Муҳаммад Саид Убайдуллоев ташкил шудааст. ин чорабинӣ бахшида ба рӯзи шаҳри Душанбе ва ҷашни иди 70-солагии иди ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ мебошад. ҳадафи мо аз баровардани ин автомобилҳо он аст ки мо мехоҳем сокинони шаҳри Душанбе як вақти худро бо фароғат гузаронанд, автомобилҳоро бинанд, ҳаловат баранд ва аз таърих бачаҳои ҷавон аз таърихи техника бохабар бошанд. ман соҳиби ҳамин мошин соли таваллудам 1957 соли ҳамин мошинамам барориши 1957 аст. ман аз як мӯйсафед харидам, дар ин ҳолат набуд, бисёр дар як ҳолати хароб буд. хеле заҳмат кашидем ба ин дараҷа расондем ва дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. бисёр ҷавонои имрӯза хеш таборо бебиён арӯзшонро бо ҳамин ҳатман мебиёранд. як ҳавас ба таърихи гузашта.